салом алейкум дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали Фикри шумо. дӯстони азиз, хеле саволҳо зиёд шуда истоданд ки конкурс кай сар мешавад. Конкурс дӯстони азиз рӯзи якшанбе иншоалло конкурси бепул дар канали Реклама ТВ прямои эфирда мегзарад. худохоҳ соати мисол кай сар шуданша бо шумо бихабар мекунем. дӯстони азиз, илтимос бетараф набошед, спонсори каналами Реклама ТВ даромада дастгирӣ кунед ва як стоматологи дигар дастгири мо ҳастанд. дӯстони азиз, худохоҳ мо конкурсҳои бепула ҳар ҳафта ҳаракат мекунем ки карда бошем. конкурс ин тавр бояд шавад рӯи инсоф, мақсад бепул шавад, бо як камтар арзонтар шавад. 500 рубл ба 3000 рубл, 5000 рубл, 10000 гузашта истодааст. каме ҳам инсоф дар кор барои бародаро, мақсад камтар инсоф кунанд, хеле хуб мешавад. иншоалло конкурсҳои бепул шавад, бо хубтар мешавад. бародаро мақсад вақти худро санҷед. манами призо мешавад дар бозии мо. ай спонсори мо ҳозираш дар намиқа приза телефони Samsung A41 64 гигабайт чорни. ай телефонам мисол бисёрето мумкин дидаги боше. бисёр телефони удобни, ай даста хушрӯ меиста. ана сета камера дора, тройная IL камера, основная 48 мегапикселей, компактный размер, AMOLED экран. зарядка, наушника, шнур, стандартный набор. инҷа документҳо шавӣ. баъд мана ин иголка, ям A01, телефони гранда нест. ям телефони хуб, мана телефони симпатичный телефонча, ям безрамочный. ин дута камера дорад. зарядка, инҷа документҳо шавӣ, иголка. так, ин браслет Xiaomi. браслет Xiaomi. даст намекунӣ, нишон медиҳад ки занг зада истаи шумо доред. мисол пулси дила, баъд чанқа хоб рафтагӣ худаш уже оповещат мекунад ки вақти хоб шудагӣ. хай бо нағмош бисёр инҷа чанқа раҳ гаштагӣ, чанқа давидагӣ, ҳама ҳамина барои спортсмено бисёр нағз. инҷа зарядка шай, документҳо шай, инструкция чӣ хел заряд метиҳӣ, чӣ хел истифода мебарӣ. ҳамаш дар инҷа фаҳмондагӣ. ин зарядка шай, саъата дар заряд мемонӣ. любой хел USB заряд метиҳӣ. так, наушникои Redmi ям документ шай. ин дополнительный резинковый наушникда. бисёр наушникои хубай, басои ганда зуд метиҳад. манам майда ака 4 граммай ҳамагӣ. общий як заряд метиҳи 12 соат кор мекунад. ҳар якташ наушник дорад, микрофон дорад, отдельно микрофони худаш кор мекунад. ин дута звуковая зубная щетка. звуковая зубная щетка. қати дандоно аями кофею, чою, сигарету, нос. дӯстони азиз, шарти конкурси бепул даромада дар канали Акамон Реклама ТВ дар поёни навор мешавад. силкаи Акамон дар поёни навор мешавад. даромада подписатсияро фаромӯш намекунед. дӯстони азиз, колокольчикро фаромӯш намекунед. баъдан обязательно скриншот мекунед. баъд даромада канали Фикри шумо низ дар ҳамин чиз менависед. дӯстони азиз, дар поиски YouTube Фикри шумо нависед, канали мо мебурояд. даромада инчунун чихеле ки ҳами дар канали Реклама ТВ чихе подписатсия мекунед, колокольчикро меҷиқед ва скриншот мекунед. дӯстони азиз, ва вақте скриншот кардед ба ватсапе ки дар рӯи навор мебинед, номерои ватсап, дар ҳамун номерои Акамон равон мекунед. даромада баъдан наворои мана дар бораи конкурс тамошо мекунед. конкурс кай мешавад, спискаи бародаре ки дар конкурси бепул иштирок мекунанд. дӯстони азиз, ин конкурс худохоҳ охирон нест. худохоҳ ҳаракат мекунем, ҳар ҳафта конкурси бепул карда бошем. ва дӯстони азиз, фаромӯш накунед якта аккаунт кати даромада кунед. якта аккаунт фақат. мо
тамошо мекунем дӯстони азиз. Аммо аккаунте ки мақсад комментария нависед обязательно дӯстони азиз. Касоне ки дар бозӣ иштирок мекунед, мақсад ватсапда равон кардед, комментария дар наворо нависед ки мо донем ки ҳамин аккаунти шумо аст. аккаунтое ки як сохтагӣ мо ба назар намегирем. дӯстони азиз, бефиреб бояд мо ҳамин конкурса гузаронем. илтимос даромада канали Реклама ТВ-ро, канали Акамонро дастгирӣ кунед дӯстони азиз. ҳамин бовар кунед, ҳама ҳамин корҳо баҳри шумо бепул аст. Ман ягон реклама мақсад накарда истодам. мақсади ман ки ҳамин конкурси бепул бисёр шавад, на ин ки пулакӣ фақат. дӯстони азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, худатонро эҳтиёт кунед. дӯстони азиз, илтимос ҳамин наворро поделиться кунед. просмотрҳо кам ҳастанд. мо қариб 9000 ҳастем дар канал. просмотрҳои мо 200-300 нафар ҳастанд. як бинем ҳамин навор мехезад, лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. мо блогерҳо ҳама гуфти як бародар аст ки шумо девони лайк шудагӣ. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.